заҳр бодо шири модар бар касе ку забони модарӣ гум кардааст. салом мардуми тоҷик, шуморо дӯст медорам аз қалб, на аз даҳон. мо кӯшиш мекунем фарзандони худро бохчаи русӣ бидиҳем, кӯшиш мекунем мактаби русӣ бидиҳем, ба хотире мегуфтем маданияташон пештар меравад. бигзор бошад, мо зид не, забон донӣ, ҷаҳон донӣ, биомӯзонед. аммо ман як чиро намефаҳмам ки тоҷик бо тоҷик забони русӣ гап мезанад. ман хонаи дӯстам рафтам, фарзандашон тоҷикӣ намедонад ба ҷуз салому хайру дигар. лоақал фарзандонро дар хона забони тоҷикӣ гап занед ки онҳо биомӯзанд. дӯстон, ман метарсам ки пас аз 10 солу 15 сол ҳамин бегоҳ сайругашт мебарояд, бубинед аксаран русӣ гап мезанад бо фарзандон. ман метарсам пас аз 10 солу 15 сол забони тоҷикӣ куҷо меравад. як муддат дар Бишкек кор мекардам, мардуми забонгум карда буд 70% тақрибан. ман аз ин метарсам. ба ин хотир эҳтиромона забонро гум накунед.